Фаридон ҷон, туро ба куҷо овардӣ? Вақти фарзанддор шудӣ, ягон чиз иваз шуда дар умад ягон? Оташ шидам. Инҷа ҷои кори моe. Ассалому алайкум. Ака Алишер май. Мазда час я и поли гапа чафави ки гайгонкас. Амгас туй дара иҷода? Айҷа ҳам оҳан меёфтанд, айнаи овуш моҳӣ меқапиданд. Касое ки тамошо дорен айгалбата чиз наёвардагӣ шо фурӯшондаро мегум иҷо дайро. Фаридон дар любой кипиш чӣ хеле ки дар зиндагӣ бошӣ, чӣ хеле қаттиш рафтор кунӣ, ҳам хеле қатти тай. Ака ма бисёри баъд дӯст надорам, ами ҳисобакиян максимум боша 10 касанда. Дар берун мебиён, мегӯян акай фави як сурат гирем хайтон. О, ака хеле мешава. Бо баъзе ҳолат шидагие ки нам хеле. Анам ё калон шаван набемугӣ. Бачке, бачи қодир, имада давлата, имада хурсандия. Пул надоштем. Умуман бачако пиёда меомаданд. Бо дар ҳамон вақт соат ҳам коронавирус, ҳамамон оиладор, вазъият безеб. Занг мезанам, мега саррош нера таксира бигир ба хонаи мора биё. Намега чӣ гапа? Хай алахон мешава. Чӣ гап шуда боша? И симхонае ки ма хондагиам, ҷада беҳтарин муаллиму муаллимаҳо будагиам. Aviasales TJ хизматрасонӣ барои хариди чифтаҳои арзони ҳавопаймоӣ. Ассалому алайкум дӯстони азиз, барномаи навбатии мо ва меҳмони имрӯзаи мо фристайлер, рэпер, блогер, вайнер, актёр ва падари серфарзанд Фаридун М. Фави. Ассалому алайкум. Салому алайкум бародаро, салому алайкум, салому алайкум. Хуш омаден. Раҳмат. Биёмедани аз чӣ сар мекунем? Ба гуфти Русо сразу вақте ки мо хурдтар будем, рэперон як генгста, хулигано буданд ва ҳамаро ғам медоданд, метавонистанд дар беруно ғам теҳанд. Соли 1970 бале, дар Америка. вақти динозавро. Айб нест ки генгста, рэпер, вайнер, блогер шудаед? И зиндагӣ як чизое да маҷбурат мекунад ози блогер шудагием нормал не, бо як чизи безеб боис омадагием. Ака безеб не буд, қадамои аввалмон айреб ки буд, ози бошад нормал не. Ози ҳама блогерай қариб. Гуфти як бародар ози дарини ҳами интернет медрои мегӯи да бозори не ки ӯ бозори калон да ҳама ҳами савдогаро блогерӣ кардестанд. Тиҷоратшона пеш бурдестанд, маълимшам ҳаракат кардестай, курсша фурӯхтестай. Хиткай дарини интернет шогирд меқапӣ. Нормал не, ози ҳама ҳами шабакаҳои иҷтимоӣ да ҳаракат доранд. Чӣ хеле ака хадат медонӣ ин иҷа ҷои кори моe. Бисмиллоҳ. Иҷа чизе наворора мегирем. Ака салому алайкум. Акай Алишер май, акай Сомонов, акай Фатҳиддинов. Салому алайкум. Ака ҳаманас. Иҷа ҳамаи давоми интервюро олиам сиёнка кардасте. И акома ҳамаша медонӣ, барои мардум мегӯм ки калони мақсад тудей студио акай Алишерам, бародару монтажёр Сомон, акамон Фозил да иҷа мешнавӣ, аҷамстан қатимон дар кору бору мақсад сценарияву ам хеле чизое. Хулас иру сиёмкамон чӣ мешава? Мазда час я и поли гапа чафави ки гайгонкас. Амгас туй дара иҷода? Мумкин аст хурдан. Хурдан мумкин аст. Шумо бигӯед ки мода мумкин аст ё ки не? Ака радной ку? Ира фақат барои сиёмка овардем. Не. Радной даво фақат. Ира шинос омад, видеоша кардем, пул нагирифте. Great. Барои вай. Чӣ мегам неш? Приятный шамода гуфтам. Зур. Иҷада ака сиёмкаи иру сиёмкаи ма ва радное бо чандин таи дигар хизмати мо барои ҳамин мардуме ки дар творчество ҳастанд, мақсад ҳофизам, блогерам, рэперам, чӣ намуде ки ҳастанд, дар чӣ ҷодаи ҳастанд, ҳамин сиёмка да мақсад хушанд.
мо дар хизматем. Уже хай мардуме ки ҳастанд тамошо мекунанд санъаткорову фаъолияти даруни интернет уже медонанд ки мақсад тудои студио чӣ хел дар хизмате, чӣ хел корро ба сатҳи баланд мекунанд. Уже раис ҳамиҷаи таъриф дорад. Раис дидаст хокзария дидаст. Хай ака и уже чӣ хел бигем? Ай 2018-19 уже мо дар як ҷо калон шидагем бигем бигем дар тай дасти ҳами ака калон шидагем. Ман манучер гарчанде ки акаи Парвиз акамон мешава, Парвиз ҳар семона калон мешава, ура мақсад гапи ҳами акара гӯш мекардем. Ягон мавзура мекардем. Натури бо ман хароб буду иқак чизе ки мекардем. Хаки ё бародарои дастгоҳ лубой хеле ба партоён ки задан тамку мақсад чиз нашайда фикр накунӣ. гуфтан радной и бардай як нишон медиҳед. Барда не у парадай. Хулас давоми дурӯғ ма бугум чизе ки мекардем айму вақташ акара мепурсидем ака ҳамин чиза бикунем ина ҳозир чизаи нағза бо ака ай рӯзе ки бо да иҷа кору фаъолият дорему мақсад ай рӯзи кушода шавиш бо якум вайнома миём дами ака мегӯм ака чӣ хелай мега мешавам ба худо зуре як съёмкае ки нашуд родной бугум нормально темаи ҷугия гадои слишком амад интересная видеоча зур бояд буброя ирӯз сиёмкаш мерем галбата мерем ака галбата мерем полни уҷора мегирем хулас дар канали ҳамин бародар ҳозираша чахчах дорем радной гуфтен уҷа дай мерем я бур пешаш бия у пара бигзарем у парадам чизай баъз урғу нороҳат накардам брем я бур пешаш метавонӣ бигӯӣ ки дар реп сум набуд барои мо ҳама каса аку хеле бугум хато мешава ӯ як хоби буд реп барои ман тезтар тамом шид мара фоидаша бисёр расондагиаи реп бале то қуллаи баландтарини фристайл дар реп расидӣ метавонӣ бигӯӣ ки ман дар тоҷикистон рақам як будам дар фристайл ака ира ман худам бугум камтарак нито мешава мон реперо бугам барои ки медонад медонам ки ту рақами як будӣ хай секарата фристайлери сол ягонта бой додагӣ нести мақсад ака ира бо реперо бугам бо дига хе мешава не ки ай мобайни фристайлерое ки мақсад ман хумам дами реп бо чанд шоха дорада фристайл мақсад лирика мехонанд ошиқи андеграунд чанд намуд дар мобайни ами фристайлеро худо раҳматш куна шнапс яке ай топ буд ки ман пацанак будам ӯ акара гӯш мекардем бисёриҳо медонанд ана урам фристайлда беҳтарин буд бача ин полни он боша яку ҳами шикаман ки сер боша ку парвои дунё надора ин ҳамина кофтесини майда кай дам ба дам гум мешава чӣ хеле сози нағзи ҳама соз саломатиё хуб вентиляторчаш кор мекунад қатар када сиёмка дорем галбата мерем хонаи падар роли ҷугида уже ососами бисёр роли ҷугида мегиримаш ку мардум бо мебинанд рада сумпум грет презиш мекунанд соз бешқи я шамолтияк ягон рӯз медорой ку дикас шамолиш додесанам хеле фамиди бо ангуриш додесанам хеле хурдаса бас мегавади ангур бас ина ҷуги шикамдор шикамчадор уҷа фристайлеро бисёр буданд навиг мс шон мс шнапс ман вақте ки майда будам аму вақти соате ки хун дар ҷӯш буд ам хеле бо нақша кашидам гуфтам мерам шон мсра ҷош медром офисша медонистем медром калонкача қатӣ мегум ина ман секарата фристайлер биё фристайл бизанем ин хеле планорам кашида будам як вақто баъд бо хотири синни сол ҳурмати иззат нахостем ки ами рамкаҳои одамгарӣ бубром иҷа локатсиямон 12 локатсия дорем барои сиёмка белифон бо ина иҷа храмакеҳо ҳастай иҷа барои блогерое ки гап мезананд ку ягон чи телефон да дастшон телефона намеқапананд хеле микрофончашон мондагӣ озод да даст наметавонанд ки гап бизананд на студияи роишк иснай уснай ҳамаш ба меҳнати акаи алишером ки мақсад беҳад
чизои даркориша мақсад мошинша гирифтак бигем хонаш инем қадар шида я мошине ки 4 кас мешиш озам ҷада метона 30 кас ба 1000 бишина мошина дод иҷара гирифт кад барои ина корбори мардумам пеш бубара корбори хичан зур бишава раҳмада кад уши ина оз худ даҳамиҷаи так что хидгади интервью шумо сёмка шуд уна уҷада кадрое ки ӯ рӯз гирифта будем ҳамош хай меҳнат дораи бародарам барои аму қадри қимата донистан дар коре подписатсия кардан дар коре ва фикротона бинависен гулбутан меканем майда кадам мебуроем о ба сари хитам биё тора даста биё хмо мере я даставка кунам босо ҷуги киша намегирем ҷуги и ҳамёшо то ҳамҷа меравад то гулбутарара ин ҷугиҳо кай ба калату идея омад ки ман дар як сол қариб 400 видео мекунам и кӯҳна буд ма мақсад командаш дар доштум ки ягон командаи хуб шава ва командарам ташкил кардем духтароро падбор кардем барои актрисаҳо ки мақсад танқисӣ накашем 4-5 та актрисае ки мақсад ҳамавақт дар кору фаъолият туғри буданд ё чона медодум мегуфтум ки мақсад инаи сценариера бояд ини хеле падачак не нашид айсар мисол чанд та актрисое ки хатима баромад кардагиян фаъолият кардагием пеш бурдагием ҳамаям ӯра ёд додагием ки наиҷаш нашид наиҷаша хеле хай бо хушон ақсар хубтар медонанд команда ки пайдо шид мақсад ма монда будам бо ҳамроҳи команда бо ёрдамшон тонистем ба бои ҳар ҷо бо идеяҳоам роӣ мекардам ина ина иҷа хонаи мо ки ози падар модар меистанд ва ипарадам ду хона буд иҷа да ози бародармам омадагиян чанд сол читқатӣ монанд акам ҳастай янгам ҷиянако хулас ина ё сагои падаранд ана падарона худаш раднои уҷа даҳум пеш падар истодагиян ба фикр радноя дарс доиста баш мода гуфтум падар кинологан дрессировчикан тӯли чанд сол шид мақсад соли 1985 дар мобайни 300 та саг саги мо якум ҷора гирифтагия саг медал дора як галачи дора хулас падар бениҳоят чизан муаллими хеле профессионалианда ҳами як гала шогирд дорам бо инҷа мактаби сагае ҳолни сага да ҳаминҷа тарбия мекунана диди сагоро ина ҳама инами саган так что да бари маи хеле рафтеса худут медорой ку азу бепод мебурой падар уже ассалому алайкум уже пишакорам дарс доиси ё та این نبرد سراز دوید آمد مغزه سوری دیگر خیلی نه دادم بودم اگه خدا عمرتونه درست کنه وقتونه خوش کنه دشمنتونه کور کنه کیستونه پری پول چی اردو داریم با اردوتون رسین خوری ای دنیا و آخرت نشه 100 روین زنده باشین گذشتگیتون خدا رحمت کنه شایسته جنت کنه گروهشون پر نور کنه ای حوض کوثر سیراب خدای 18,000 عالم 7 دری دوزخ براشون بسته کنه 8 دری بهشت اوی با نام خدا و رسول دعای مری بسواتا در روز سعید جمعه برای گذشتگی همه جمعیت به درگاه بکه قبول جاشون بهشت جاویدان کنه جزاکان خیرالکثیر امید الله اکبر درخت با اوی آدم با دعا همین و خوردی اول دعا داده دعا که دادی همت با یادگار موافق میشه با گرم میشه با چاق میشه با یادگار فهمی میشه همون مقصدی که گذاشته بودی مثلا من همین قدر ویدیو میکنم برای چی مثلا با همون مقصد رسیدی؟ با مقصدم رسیدم даже ما озимада ростиш просмотри خیلی کلان یا که معیده میشه وکو چیز نیسته مهم نیسته خلاص وقتی که همین ویدیو ما را روز تماشا میکنن 100,000 میگیره 200,000 میگیره 9 میلیون میگیره میلیون میگیره میگم خیلی بینندهش یافت تماشا کرد انا این سبب شد که ما با دردرینی خودم زومبی که ایدومی پراسموتر میده وکو همورا بکشم بله چی پراسموتر رو گرفتیم اینم زیاده در یک سال هم اخوات ستوریس آبش ویدیو را حساب کنیم ای 9 میلیارد زیاده 9 میلیارد بله ببینید یک نشان دادی کلان برای جمهوری تاجیکستان
аз хонагиҳо вақти фаҳмиданд анам хонагиҳо ахватане ки намефаҳмам. чӣ хел қабул карданд? хуб қабул дорам. мақсад ман чандин ҷоҳо да гуфта будам, ман падар гуфтагиян ки ҳаракат бикӣ, коре бикӣ ки пишти гап нашнавем тамом. Ту да маъқулай ҳамин чиз. ҳамин чиза хубтар нақстар бикӣ. ва ман ҳам ҳаракат мекунам хубтар нақстар бикунам. سری پدر و مادر ما خم نکنم. وقتی در برای فریدون کمی نوار میگرفتیم از فریدون پرسان شدیم ببین یاد خودش رو تعریف کردیم من آدمی خوب هستم همچی پدر در برای فریدون یگان سخن‌ها چگونه فرزند خیر خدا را شکر وقتی همین چیزه اولش که خانه دا فیض و برکت های با در سال 99 شده پدری ما 1888 به تولد داشت این پسرم 1999 شد این خانه دا فیض آوردگی برکت آوردگی خیر همه وقت همه خطی مونه مثال فرزند مونه یک از ایدر مونه در اومده که بچه مرا خفه کرد یا چی مرا دزید یکون کوری بیزیب کرد خدا را شکر ما ای فرزند خرسند روزی است البته از فعالیتی که میکند ریپر بود بعد بلاگر شد شما روزی است البته روزی کرده نه از قبول کردم برای خودش در کاری و چی کرد سخن قطعی میگه که دانشمند شدن حسن ای بخونی دانشمند که سخندونی اجونی به خدا خودش یاد گرفت خودش کرد خودش در کاری و خیلی نبود در تاجیکستان در هر جا صورتش بود بچه قدیر این ماده دولت های این ماده خرسندی های که نوم ما در اوجا میشه 1000 آدم ای با صورتی بچه تا فلان جو دیدم او که جاده کای و خیلی شید تو خدا دادش تلان چه خودش که مهنت کردی و شیدم خیلی بلوگیر شما چی کار میکنید در زندگی؟ من همه گفتی مردک کار کردم من در آن بسیار جاده کار کردم من بولوشتی کمبینه 20 سال کار کردگیم 14 سال کار کردم 93 سال در وقت جنگو برای کار خوبم چورخونه آمده پدر کردم اینا خدا را شکر صاحب خونه شدم صاحب در شدم تاجیکو هم خیلی مقاله دارن کار که غلامو وره بخمیرا وره ای آدمی بیکار خدا بیزور تو حاضره ما کار کردم این پرنده ها کفترها شک سگ ایو هم من جوانیم داشتم پدرم سگ داشت خیلی مثال قلبر بود میره میومد این کفتر بازی را از سینی 7 سالگی تو حاضر ما کردم بیون نمیتونم خیلی میوم چیم بیوم یا جورت بیوی غیبتی را کنه ورا این کفتر را دون میتی تاوشید به همی هم زیقید میرویا هم با سبب که پرنده ها را تنون میتی او میتی کفتر و سگ و شک چند تا داره در خونه هست خیلی پیشک دارم اینا 4 سگ دارم اینا با کفتر دارم با جای کار دارم سگ و خطی کار میکنم خدا را شکر با کلینتو میوین مثال سگ میورن حقی خودی را همین سگ درس بته خیلی هم اویلی کم میتن هم سگشون با عقل میشه هم با هم مودم قدیمه دوست میشه همه گنده نیست خوبه ما خرسندم اما امکانیت داریم امروز یگان هنرهای سگ‌های شما رو بینیم خیلی میشه و اینا هست اینا میوریم میگیم میکنن میگفته برای چی ما همین سگ تاجیکی را درس دادم برای که میگن سگ تاجیکی یاد نمیگیره سگ همش سگ های اروسا میگن که پلخای سبک نیست پلخای خزیه خزیش گاو زدی کار کردی یاد میگیره نخو بخو تو بخو شین میخواستیم مینداری باید کنیم با شما برای اینکه اجازت دادید که تشریف بیاریم با خانه شما مهمانداری کردید خاکی حیات آدم که خانه یک کس آمد و خانه دا فیض میشه برکت میشه مهمون خانه آدم در اومد بدی گندگی همش میره و خانه داری برای که یک از ایدرت بدروی خانه داشته باشی ایدرت هیچ کی نداره خانه چی خانه بله رحمت سلامت باشه پدر چی خیلی میفهمد که تو خوب کار میکنی اگه تحفه میبری پدر ها میدونن مقصد اگه اساساً پدری ما برای یاردمی ما داشته نیاز ندارن چون کار میکنن همه طرفا خودش مقصد خوب زندگی میکنن نه ما خبرگیری که میرم یگان چقدیم با میگیرم میبرم میگم که جای دا باشی نباشی حرکت که آدمگری را گم نکتم خانگی ها که خیلی نقص قبول میکردن خوب قبول دارم خیلی تبار چی برای که میشود که اولی آغاز کردن یک کار با میگویند ای نکن نمیتوانی چیه ای
дигар баъд ки ягон машҳур шудӣ каме гап чап дигар мешавад. мара хеш таборум гуфтагӣ нестанд, но ёру дӯстон гуфтагианд, дӯстое ки ака ман намегирам ном қатъи дигар якмин батле ки ман баромадагим 2017 ана уда ёки видеомда чӣ корая миям кор шид, не ки ҳамон вақти соат охир мо ҳисобакӣ бидем, кам бидем, 10 нафар ёки 12 нафар фаъолият дошт. фикр мекунам ҳамаро мегуфтанд, не ки ба мурури вақти замон ки вақт ки гузашт мо дигар қабул кардан. Фаридунҷон туро ба куҷо овардӣ? Интервью да бораи май, барои ҳамаи ки гӯш ки матара ки ҷо овардум. Як ҷое омадем ки иҷада бачакҳои гилбита, бачакҳои круписка, ана поён 63, 61, 65, ана и пара боша, Ленинский район, Рудакӣ, ҳоли инам иҷада овбозӣ меоянд мекунанд. Ове ки ай 46 микрорайон мегзара ку, ҳоли ҳам хем мебиёя. иш қилиб ба ҳамиҷа мегзара мерава. И овози кам шидагиай, намедонам ман хилам наҳодидам ки кам шида. Давраи кӯдакӣ мода ганда бисёр буд. Хулас ин ҳамиҷа ҷои легендарни ҳар як бачаи гилбитагие ки айҷа ҳам оҳан меёфтанд, айнаи овуш моҳӣ меқапиданд. Иш қилиб ризқи рӯзира меёфтему, мегирифтем, мебурдем. Кубикое ки дар ин ҳамиҷа ҳаст, ман 3-4 интервюра дидам, аякаи кира Матеоша, ана ай Фаруха дар танаҳои дом кубико буданд ку иҷада хай кубик бозӣ намекардам. Ман дар 64 мерафтам, мақсад ман дар онҷо таваллуд шидагиам, хонаи хеш таворо ҳастай, кубик бозӣ мекардем дар онҷо. Не ки дар инҷа кубикои калонай ку мо анавора дырнша мешказдем, оҳанша мегирифтем, мебурдем, мефурӯхтем. Як левели нав, як уровни боло. Иҷара хай ҳамин бачакҳои гилбита хичон медонанд ки чӣ гапу чӣ коро мешава. Касое ки тамошо дорен ай гилбита а чизное овардагӣ шо фрешон дору мегум иҷа дайро. Не натури пара полни дайро, ай пара боша ҳама ҳавзои ачисной. Мехостам бигӯям як манзараи зебо, не ки ба калимаи манзара тухни намегирад. Ӯ параш тухни намегирад. Ин параша метавонӣ лубои чӣ гуфтан гирӣ. Ҳамин дар бораи ачисной гуфти якдубор рости беняд шавқовар аст, баҳан ки душвор нест дар ҳамун бӯ зиндагӣ кардан. Акаям тоям хай шамол памоли сахт нашава ку, бӯи ин намебурояд, иҷа дору мезананд дигаву дигар. Ака братҷон як чӣ мегӯм? Ин австе шикоят кардасай, ҳамин чизе ки мебия ҳамин хитода. Аймонеста. Аймон замин давера. Я ҳамин чима овқати лоиқати. Шидагии ҳолате ки мара занг задагиам, ҳамун одаме ки мара ҳарчи гуфтагиай занг задагиай, ман қатъинем бародарам чӣ эҳсосӣ наси бешашигӣ. Ягон чира реклама ки реклама ки ози гуфти да ёдам омад. Ҳози ӯ бародар кондисионер фурӯшай. ҳамун вақте ки мара ҳар гап мегӯ, ҳамун вақтиш кондисионер мефурӯхтанд, ҳамаи ҷои битавая техника доштанд. Ози худаш блогерӣ кардестай. Полни ҳамаи полни кору бориш кондисионерро акс ёш кати. Хулас ҳамин хеле мегуфт, ина пеш ай одама як чӣ гуфтанд, фикр ки мумкин яке мабода ҳамчи ҳама ки ин ягон чизи безеб нест. Мегум ку хушрӯ пешиш бибари главни. Ҳам бародар ози ҳамкориш дагӣ. Зинда боша. боз Сай камазо ҳама қуму хок ҳам хеле чизо мегиранд мебаранда барои сохтумону дигар чизо. бале. Ҳамин ҷои кӯдакият, кӯдакӣ дар ҳаминҷа гузаштагиай. кӯдакҳои ҳозира бошад дар паркҳову плейстейшн мегӯянд ба мо Давраи мода акай ман, давраи мода сони буд, сони 2, баъд контри 1.6. Кӯдакӣ монда буд, не ки мо бо беғарзаи саршавӣ и ҳамин пайдо шиду мақсад камтарак дайроф кардем, не ки беғарзаи мо 1001 бозӣ доштем. бале. 1001 бозиҳое буд ки ози мисол кӯдакҳои ҳозира да бугӣ ва ё намедонанд. Ӯ рӯз охир Абдувалӣ мисол биҷила намешноса. Мегӯ биҷил чия? Мумкин аст биҷил битарсонашонаш бути. Вай намедонам. Хулас Абдувалиҷон яке тамошо дошта бошӣ, хай ростша гуфтам. Ҷои зур овардум. Хай интервют ку ҳаётат намерава. Ягон каси дигара интервью бигирӣ ку, ягон ҷодбара бига ака ҷо нороҳата, мегӯи ман як ҷое рафтагим, инҷа чия? Дар Тоҷикистон мо касеро намепурсем, ҳама мегӯянд ки
ҳамчун легенда, масалан легендаи вайн Занҷабил Бро. Агар мо Занҷабил Броро ҳисоб накунем, легендаҳо ҳастанд нафароне ки ба ту писанд меоянд аз ҷавоно, биё аз ҷавоно мегирем. Занҷабил Бро як тараф, смузиро мегирем як тараф, аз ҷавоно ягон кас ба ту маъқул аст? аз ҷавоно ёшиҳои Занҷабил Бро ва якҳо легендаанд. Ман худам дар чанд подкаст аяму вақташ мегум ки Занҷабил Бро зурай смузира нав гуфтанша сар кардам барое ки фаъолиятш бо нав хубтар настар шид. баъд ки кентои прафшон ҳардаш якҷоя чери қатии Юсуф нафаси нав дар вайнерӣ. агар ки бо dabole хичон кор кунам бо настар мешаванд. Чухелем бачаҳо. Асос ассалом. Ассалом, ассалом. Як галенку. Салом алейкум, салом алейкум, салом алейкум. Салом алейкум. Инҷа мактабе ки ман хондагиам. Ё ҷои бромада рафтест. Бегашид ва шуморо агар уҷа намебурдум лави об, метавонистем ки мақсад чӣ кунем? дар мактаб чанд кас таҳсил мекунад? Я 6000 талаба, 6000 талаба. Чӣ ҷан? Амасос, аманас, амаху. Эй, ча, ҳама бромад рафт? Бале, кайфа чокайга. Инҷа гап чап кайс. Ё амият натие, фаҳмидӣ? Инҷа метавонад ки аз мошин мола бихӯрад. Чӣ ҷан? Амасос. бениҳоят душвор аст гап задан барое ки фавигро ҳама шинохта истод. Якоз бояд мо мактаб дорем, ягон симхона бидорем, медонӣ? Анам ё калон шавам, ман бемуғлис бемонам. Давидҷо мебре, Давидҷо мебре. Таво, таво, таво. Иқад салом кунай, иқад. вақти фарзанддор шудӣ, ягон чиз иваз шуд дар дарунат ягон? Оташ шидам. ягон ҷиддитар шудӣ, ягон ё ки гуфтӣ хай бас ин корро дигар намекунам, ман падар шудам. Мешава вақте ки ҳамин одам вақте ки ягон кор дам бошава дигаву дига, на танҳо фикри фарзанд, фикри падару модарашам мекуна, оста оста ба мурури вақти замон ҷиддитар шидан мегира. бе ҳамин хаторо накунам, бе ягон хатои дигарро накунам. ҳамин хеда бо вақт рафтам бигира. фикрам зиёд мешавад ки ҳамин хатарора дар хидмам наёрам, хонагиёмам зиқ нашаванд. И симхонае ки ма хондагиам ва иҷада беҳтарин муаллиму муаллимаҳо будагиянд ва то ҳозира ҳастанд. ва ҳозир ман иҷа даромадам баъди чанд қа тамоман ҳози эҳсосот дигаи чӣ хеле ки ай пеши дар қабул кардам. ҳамихе ана тамоман дигаргунӣ шидагиай ҳама тарафайна досткаҳои электронӣ фикр мекунам ин кӯдакое ки ҳозир хондестанд ай моро дида 100 маротиба бо хубтар настар мешаванд. бале. мехостам як бор дигар миннатдорӣ баён кунам ба роҳбарияти муассиса барои ин ки иҷоза доданд ки дуроем дуромадем ҳамсоҳбат шидем. хуб туро қабул кардан. беҳад хуб. ма бовар кун дар ҳаяҷону маяму омадан то ҳамиҷара хуби бад қабул буд. чӣ гуна шогирд будӣ дар мактаб? ма шогирди ма аллочи будагӣ нестам. ма ҳамин ҳама хати як дар ҳамаи чизе ки фаъол будагиам. чӣ чорабиние кишидагие мақсад актёр бозӣ кардагиам, саҳначаҳода ҳамаи чизода мақсад зарари ма расидагӣ нест. ай пишти ма ягон нафар омадагӣ иҷада шикоят кардагӣ несте ки талабаи ҳамин мактабай 11 соле ки ма дар ҳамин мактаб хондагиам, хеле гап шидагӣ несте ки анами хонандаи нами хеле синф мактаби мисол 59 ҳозир 120 чандай 24 ҳозир 124 ай. вақте ки ман мехондам мактаби 59 буд. дар 11 соли ман ягон бор шидагӣ несте ки шикоят ягон муаллима биёя ва барои муаллимаи мо ё ки ягон нафари дига ки инами талабаи шумо зарар расондагӣ. хулас вақте ки ҳамин зарар намерасонӣ и худаш ай корои хуба хубай. бале, бале. дар соли 2026 масалан ягон мақсади дигар ба худ мондаи ягон проектҳои хуб дорам, беҳад проектҳои калон дорам. насиб карда бошам майда карда саршон мекунем. чӣ проектҳо аст метавонем? якта хитхайп проект нависагиам ки бо ҳамроҳи блогерҳо мешавад, чанд блогер мешавад ауҷа. хулас ҳамон вақти соати биёям мумкин нашава яке баъд нито нашава проект ҳамхе бимонад.
ба видеои вайн мо нам ҳаракат мекунем ки исола чизое ки мебурем ҳаракат мекунем ки ҳаму мақсаде ки дар дидани худам дорум чизое ки бояд планкае ки мондагим ай ҳаму бигзаронам. Мисол як видео мепартом назар ба усола бидагиёма бояд иш хубтар боша, нақстар боша ва комментариёрам фикри ақидаошон дигахе калонтар бинависанд. Просто я смайлики хандани видео зур хе ман мехоҳам ки бо мардумам ёд битан ки ин ҷаш агар ихе мекарди бо хубтар мешид. шароитҳо дар ҳақиқатан ба ҳайрат оварданд, барое ки як ҳатто вақте мо ҳам дар мактаб будем ин гуна шароитҳо набуд. Бале мам ҳамаи чиз ҳаст, ҳамаи чиз фақат биё бихон. Бале нафарое ки ҳозир дар ами гилбата дар мактаби 124 мехонен, тамошо мекунен, дар мо обуначиен. Ман худам дар ҳамиҷа хондагим 11 сол ма. Кадоми шумо и гуфта намешавад дар даруни одам яке пайдо мешава. Мехоҳем ки блогер бишен, ҳаракат кунен, як контентое бикунен ки фардо ҳам падару модаратон ай шумо розӣ боша, ҳам хитон наваротона тамошо бикунен, изо накашен. Яке гуфта намеша дар дили ягон тиш ҳаст, метавона ки ба боварӣ ҳамин чиза пеша кунад. агар ки ба фави ки соли 2015 баргардем рӯ ба рӯяд шинад ягон тавсия медодӣ инро накун ё ки гуфтам чӣ хеле омадем хе бира фаҳмидӣ. аз ҳама чӣ розӣ ҳастӣ? ҳама чӣ розиам. хай ҳамон вақте ки сар кардем чӣ хеле гуфтам 10 нафар будем ё 12 нафар будем блогеро. Мисол пешаи мо агар ягон кас мебуд ӯ фавика тавсия намедодум ки и кора бика, и кора нака. Мисол мо медидем ҳамон кора намекардем. Вақте ки мо хумон рафтестем ҳама чира хумон дидестем, бигем мо ҳами як шити калон доштем, чӣ проблемаош қатъи ҳам хе рафтагем фақат. Дидем таҷриба шид ва мардум да мегем, на танҳо ӯ фавикда ҳаракат кунен, як видеое кунен, як наворое бикунен, як гапое бигӯен ки фардо пушаймон нашен. Ан ҳами чизора мо да нафарое набуданд ки бигам. Шумо да мегем. бале. Нақта сари хат. дар бораи медонед ки нафароне ки дар комментария медароянд бинед як гапои қабеҳ мегӯянд, хед мекунанд, аммо дар берун мебинанд мегӯянд акай фавик як сурат гирем хаттон. Окей, хеле мешава. Бо баъзе ҳолат шидагие ки нем хеле брат чихе ҳама наз меша хай шигр. Я сурат бигирем, хай сурат мегирем. Я сайти то чӣ буд? сайти то чӣ буд? То мара намешнаси. Агар мебинам хеш номта намедунам. Дидагие ё ки ҷураш бегам нома. хоб Фаридун, боре шудааст ки ту ҳис кунӣ ки шахсоне ҳаст дар наздат ки фақат барои машҳур будани ту бо ту ҳастанд? шидагиан хеле чиз бисёр мешава, мақсад ҳолатое мешава ки чиста барои ҳамин аудиторият қатъитае. Ягон нафар пайдо мешава ҷура ё ки хай вақте ки аудиторияи калон дорӣ метавона ки барои аудиторият бошад, феъли рафторат, кору кирдорат дал чишда ӯ да интереси нест. боре буд ки ту худат ягон касро медидӣ бениҳоят машҳур, мегуфтӣ ман бояд барои ҳамон машҳур буданаш бо ягон коллаборатсия кунам, ягон видео кунам? Шидагие хеле Роналдо дане ки олинагам шуд. Не, мақсад ман худам хеле феъл надорам ки ягон каса барои на танҳои на мисол ман подписчик дорам, и қадар обуначиҳои бисёр баъзеҳо сум доранд, ягон чиз дига ман ҳам хеле феъл надорам ки барам барои сумаш қатиш дӯстӣ кунам ё ки умуман барои чиз қатъи ягон нафар бурам қуша партом дуруға хахалавид кунам исоса ҳам хеле феъл ман надорам ва наздикое ки қатъи ман ҳастанд ҳамон бачаҳо орам хеле феъл рафтор надоранд. уже и круги мо да маълума медрои ку маълума ки барои чие, ки мақсадаш чие, барои чӣ омад. уже мо и чизора бисёр дидагием, уже опытмон гаҳанда бисёр шидагие. ман аҳамият додиам дар инстаграм бисёри варзишгарони тоҷикистонро чи аз ММА, чи аз футбол ва дигар намуди варзишҳо дастгирӣ мекунӣ. бениҳоят як дастгирии самимона. Сабабаш дар чист? ростиш бисёр давлатҳо ҳам рафтагием барои тими мунтахаб, барои командаи Тоҷикистон дастгирӣ, мухлисӣ. бояд анам ёра дастгирӣ кунанд. футболистонмона
варзишгарое ки муҳорибаҳои омехтадан ана миёра бояд дастгирӣ бикунанд, анами бачаҳое ки парчами Тоҷикистонро мебардоранд. чем ози аҳамият дода бошем, чӣ камақлай, чӣ мақсад намефаҳма, ҳамонро сиёмка карда дар интернет партофтаистанд ва мардум ҳамуда комент доранд хаха иш ҷураш дароӣ мекунад, уш ҷураш дароӣ мекунад. чем ҳамиёра дастгирӣ кардан, бояд ана ёра дастгирӣ бикунанд ки ин нафаро бо парчами Тоҷикистонро мебардоранд. шояд ами як лайки худуд ё ки лайки як бародари дига сабаб бишавад ки ин видео на танҳо дар дарини Тоҷикистон ай сабаби лайки зиёд буданаш дар дигар ҷоҳорам бирава, Узбекистон бирава, Қирғизистон бирава, дигар ҷоҳам хе паҳн бишава. ана миёра дастгирӣ кардан дар кора. ман ҳам хеле шахсан худам ай таҳти дил медром мебинам бачаи мардак медал қати омадагиай аэропорта бирен тамом дастгирӣ бикунен. ака мекунанд бисёр блогероне ки дигарошам бояд бикунанд. бача дар UFC задестай дига варзишгараш сторисиш намекунад, буромадай уже чемпион шудагиай, баги сторисиш бику, нишон бите ки ту дастгирӣ кардестай. як Тамаев ина омад соатои 6 саҳар ҳама да ҳамунҷа мисол ҷамъ шиданд. бачаи мардак ба медал фуромадагиай, ҷамъ бишен, дастгирӣ бикунен. ман ҳамин имкониятам ҳастай, ҳамин инстаграмам ҳастай, ҳаракат мекунам ки барои бачаҳо, барои парчамбардоро сарфиш бикунам. ай ман ҳеҷ намерава, як сторис мерава. вақте ки ман 5 давлат рафтагим барои ами балечкӣ кардани Тоҷикистон. дар ӯ интервюрам гуфтагим навобаста бой метаҳанд, мебиранд, ҳаракат мекунем дар баршон бошем. бачаҳо оста ҳамаш нағз мешаванд. варзишгарое ки дар муҳорибаҳои омехтаанд, ӯрам бояд дилмонда нашаванд. кадомеш ки мисол ба бохт рӯбарӯ мешава, бояд бихезаву ҳаракат бикунад. хулос ҳар ҷое бошанд, зинда бошанд. дар зиндагият дар бораи опит гуфтӣ, ягон таҷрибае буд ки пас аз он ту каме эҳтиёт мекунӣ дар интихоби дӯсту рафиқ? ака ман бисёри баъд дӯст надорам, ҳамин ҳисобакиян максимум боша 10 касанда. ҳар кас қати дӯстиам намекунам. ягон чи дар кор шава айма, агар имконият боша ман барои авай метавонам бикунам. агар ки не дӯстӣ куниву ҳар рӯза дӯстиро худат умуман да чӣ мебинӣ? ман бо ягон каси дига аса немно санҷоб. ина мисол дӯстиро да чӣ мебинӣ? ба ин суол дар як дақиқа ҷавоб додан ман наметавонам. бале, ин гапи хитам дуруст. ман мисол дӯстима дар ҳамун нафарое мебинам ки озод ман дар кадом мавзӯе боша қатъи ӯ суҳбат карда метавонам. дар ҳамун нафаре ки мақсад дӯст ман худам ҳисобиш мекунам, ё ки ягон проблемаи семейни ман, ё ки ягон мушкилии ман, баъд дӯста ҳамун дӯстера ман мебинам ки ман мушкилӣ дорам, ӯ мушкилии маро пеш ай ман медонаву дар фикри ҳал кардани мушкилии ман, ё ки ягон чизи ай ҳама қимата дар ӯ бовар карда метавониву гуфта метавонӣ. ана ин чизоро ман дӯстӣ мебинам. барои ҳамун ман дӯстом каманд, 10 кас максимум. ака номбар намекунам, хичон медонам. боре шудааст ки бепул монда бошӣ ва бигӯӣ чаро ман блогер шудам, пушаймон шуда бошӣ аз блогер шуданат? ай бепулӣ танқисӣ, ай кас пушаймон. ту бугози сум дорӣ? не яке ҳолатое мешаванд ки мақсад бесум мемонем. ин чиз интернет худаш нав сум додан асар кардагиай. ҳамун вақтиш ку сум намедод. мисол мо меомадем вақте ки ҳамин кору фаъолията дӯст доштем, меомадем хаки и шоҳиди и чизо бо ҳамун бародарои наздикемон ҳастанд ки ролтон мехӯрдем дар даруни офисмон 4 нафар бо дар вақти коронавирус. леки пеш ай коронавирус ҳам мо дар ин ҳолати коронавирус будем. олям хеле неки хай шугр да ҳамаш хубай. не ки пушаймон шудагӣ нестам, барое ки вақтам хуб гузаштаестай. ман ҳам саҳар мехезам, настроениям соз, значит ҳамон рӯз рӯзи май ва бигзор ягон вақт нашава ки мақсад бихезам настроение надошта бошам. не ки надошта бошам, хоб мерам то настроение соз шуда. соз шава ба мехезам ай хоб. оё дар ҳамин давоми зиндагият буданд шахсоне ки бо ту буданд, якҷоя кор мекардед, аммо ҳозир нестанд ва сабаби рафтани онҳо дар чист? фаъолияти қатъин будан
бачакҳои группаи репери монда бидагиҳо будан, ҳамаш якҷоя будан. ай сабабе ки кору боршон бисёр шидагия ҳамаш ози хобишон буд чид бигем ҳаму темаи реперишон ҳамаш ай пай зиндагиян. ман ҳамёра мебинам хеле ягон рафиқи наздик ки боша бад нест чида боша хеле не. нигоҳ кунед вақте буд ки ролтон мехӯрдӣ ҳозир қариб дашидак зест ҳол якта мехӯрда ҳозир дута хӯрдеста ҳозир пеш рафте. ягон ҷои чизиш неста медони яка бешӯхи ҳолате буд. ҳозир ман ҳамин қиссаро нақл кунам. ҳамин вайн боришидагия манучер суратша агар бимонем, ман манучер, акай алишер ва акай парвиз 4 нафар. баъд аҷамстанам қатимон омад 5 нафар. хулас ҳолате ки 1 сум надорем. манучер дар киссааш сум дора як тақрибан 28 ё 29 сомон бо қатига танга. меброем аму корхонамон ай гулистонда кор мекардем. як офисчаи майдак доштем. ҳамамон дар ҳамунҷа кору фаъолият мекардем. пранкам сиёмка мекардем, вайнам, чизам роликои интервюрам мегирифтем, ҳам хеле чизо. баъд биромадем хӯрдани қати манучер рафтем. дуромадем ва гуфт ходок мехӯрӣ? гуфтам о. баъд як тамада гирифт, якта худиш да. ва хӯрдем хай бучид ҳеҷ чимо нашид. бачаҳои калон чӣ хелай 2019 сол ами вақти ами коронавирус агва чӣ гуфтем пешаёрам мо вазъият мурани коронавирус. хулас ба бо мехӯрӣ? гуфтам о. бо якта дига задам карочи, бо якта дига ӯ зад карочи ҳами ҳисоб кунем 5 суми 10-20 уже бучидагия. бо мехӯрӣ? гуфтам о. ва хӯрдем бахела эсум дорӣ? гуфтам надорам. ба гуфт чӣ байқа хӯрдаест? гуфтам эсум надорам кишдагира бумбурам. ҳамин чиз гуфт чанqa прикол шуда буд. сум надорам кишдагира бумбурам. мега ту фикр намекунӣ рафтао ман сум надошта бошам. ва гуфтам хай мумкин ман фикр кардам ки ту дорӣ. ҳамин гапа гуфтам механдидем. мақсад ҳамин рӯзое ки ҳастанд сабабаш ҳамин бесумиву мақсад ҳамин чизо не ки рӯзои мо зур мегузашт. мумкин мо сумдор мешидем ҳамин қадар зур намегузашт. ҳар як хотираҳо дорем. хулас ҳамаш дар шигр ки ҳамин рӯзоро мо дидем ва гузаштанд. ҳозир бошад қариб 20 давлат ходок мехӯрем. ходокро дар давлатҳои хориҷа мехӯрӣ. дар историяҳои инстаграмат бениҳоят бисёр шӯхӣ мекунӣ дар бораи як нафар Суруш. каме маълумот медодӣ кист барои ту ки Суруш? Суруш як бачаи нуронии кал. Суруш яке ай дӯстои тобмае ки ай 2017 сол мо якдигарро мешиносем ва 2018 мо дӯстӣ пайдо кардем. Як сол ман бадш медидам, барое ки ҳамун лигае ки ман батл мекардам вай метавони саперники ман бишава ва ман мехостам ки саперники ман бишава. биром издиватсаш кунам хеле ки мо дӯст шидем. ҳамун қасдоро ҳозир хе гирифтестем дасторисо партофта. беҳад бачаи нағзай. агар ки ихе нигоҳ кунем вай бизнесмени хубай, тиҷораткорай. ана ҳозир як гала бизнес тренеро ҳастанд ко анамо агар ки я бироя рӯи майдон чақчақ бикунад бисёри нафаро бо метавонанд соҳиби ягон бизнеси дигарам бишаванд. беҳад кали зиракай. ҳала чӣ гуфтанем дар борааш бисёр чизо ҳастай. мо египет бо ҳамроҳи ҳами Суруш рафта будем. баъд дар сафарам дӯсти хубай, ҳама тарафа дӯсти хубай. баъда када буд пардаи хонара гуфт мезанем. ин аз зимистон буд мешава. ӯ рӯз пардара гирифт овард. 3 моҳ гум буд. хулас ваъда хилофа бисёр чизо дар зазорои хичат дора. ӯ кал не ки ман гуфтам ку барои чиз дӯст нестам қатиш. ҳамин сабаб бисёр чизои дига хотираҳомон ҳастае ки ҳамун чизоро маҳкам мекунам. мумкин ман дар топ дӯстош набошам, не ки ӯ барои мара яке ай топ дӯстое. дар куҷое боша зинда боша. ой мо планои бисёр дорем. мо гуфтагем старик мешем бо ягон ҷо мезанем мерем. зурай бачаи нағзай. барои ҳамун приколаш мекунам. дӯстон оинаи ҳамдигаранд меган. анамо оинаи май. сарашин холи ялтирас мекуна хита мебинӣ. бори аввал бо Фаридун кадом сол ва чӣ гуна шинос шудед? бори аввал соли 2018 якдигаримон дар лига батлеров дида будем.
медонистам ки ҳамхали персонаж ҳастам мақсад неприязн доштем баъд чанд қапаз гав зада будем урам да мами хеле взаимни неприязн будай баъд қатъиш ҷура да кинои мирзо шидем соли 2018 михе ҳамихе тозира Фаридун чӣ гуна инсон аст? одами пасти намешиданӣ инами охир чӣ хеле одама инами 10 гап мега ку 9 та шӯхия яташи дурӯғ гапи рост надорам одам ҳама одам сабаб шидагия ки яки ман дар зиндагим дина шидестай если по сути бигирем беҳад бачаи хубай дар ҳаёт бачаи софдилай бачае ки любое время ҷурагӣ када метонада любое время ман метонам нашод сумар навайда занг зана вай мара выручат мекуна любое хе ё ки ман дар депрессияк бошам ман дар қим бошам вай занг зана ман дар гав задан дар кор бошам вай қатъи ман гав мезана новобаста соат чанда пеши ман мехеза меоя ва ман беҳад қадрдонӣ мекунам хеле одамада барое ки хеле одамон беҳад камайдаи давр замон боре шудааст ки шумо Фаридунро ё Фаридун шуморо дар ягон ҳолати ногувор гузошта бошад? бисёре хеле шидагие ку ё шагав намезанам хай шидагия агар ба Фаридун ягон муроҷиате дошта бошед метавонед муроҷиат кунед барои он ки ӯ намедонад ки мо аз шумо дар бораи ӯ интервю гирифта истодаем. фавҷон бахшиш ки як 6-7 моҳи охир ман камтар вақт ҷудо карда истам дата ранги пешина ман наметавонам ҳар рӯз пешат биём барое ки брат хай зиндагия уҷа кӯдако калон шудестай даводаи зиндагӣ кор даем худта медонӣ ки ман хеле просто пешта намеём медонӣ ки кор даем баъди кор хона барои кӯдакодам нимай надодан дар корай ва ин чиз мара беҳад зиқ мекуна барое ки ман кӯдакома айтада боло донистаистам не ки бо ман по возможности кӯшиш мекунем ки пешту биём ва по возможности ҳар рӯз тура занг мезанам раҳмат ҷураҷон ки ҳастӣ ва умедворам ки ту мара понимать мекунӣ ҳамин ҳолата мешавад хеле ҳолатҳоро ҳам ки мақсад дар дигар давлат ходок бизанем ягон чи ака нигоҳ кака чӣ хеле ки гуфтен мақсад 20 давлат 19 давлат рафтагиам мардум дар интернет мебинанд мисол мегӯям фавик мисол биган агар фавик сумдора и қадар давлатҳо мерава фавик ина и давлат рафт ӯ давлат рафт ҳар як и давлатҳое ки ман мерам мисол по бартеру ба рекламаи ягон ширкатҳое ки ҳастанд ҳаваё мерам мисол турагентствоҳо қатӣ бо як чизи дигара бачакҳо шумо да қайд мекунам на танҳо бачаҳо духтародам зиндагиҳое ки мебинед дар даруни интернет ҳамин чизҳоро метавонед ки бовар накунед барое ки уҷада метавонад ки ҳамаи ҳамун чизҳо сохтакорӣ боша мебинанд бисёрш ҷудо шидаистанд мебинанд мисол духтарак фалонӣ барои занаша инами қадар гул бурд ё ки барои арӯсша инами қадар гул бурд падаркаҳо дигау дига та якҷо медонед ки дар даруни ӯ зиндагӣ чие ина чӣ хеле ки мисол ман мерам дига давлатҳо нишон метавон полни катфади суса хеле не ки не барои ҳамун зиндагитона биқапен ҳамин шуд мегира як нон миёра хонад ё ки ҳамхе дасти холӣ медроя хирсан ҳамуда қаноат бикун ва зиндагита биқаб чӣ хеле ки бародар Мунфатиддинам гуфтагиай аҷамстан мега агар бисёри нафаро зиндагии ҳақиқии худшона 20%ша нишон медоданд ин рӯз бисёри нафаро аз зиндагии ободшон ҷудо намешиданд барои ҳамин ҳаракат бикунен и дарини интернети дигаву дига чиша аҳамият натен хулас па бартеру рафтагӣ ва шукр мекунам дар ҳамин соҳаи медиа нафаре буд ки туро фиреб додааст агар бошад чӣ гуфтанӣ ба он кас дучор шава худаш бадагиай мақсад давирят кардагием ютуб канала пулое ки мақсад ютубда ҷамъ шидагиай ака бо тимболе ки ҳозир монетизатсияш уқа нестай камай уқа сумеам нестай мақсад кирои даъво боша давирят кардагием пулои ютуба нест кардагиай ба кала гирифтагӣ нестай хай хичамам хеле ягон ҳолата биғалтава ба кала нагиранд мешавад хеле наки сабр номашро намегӯям не номша чӣ дар кора гуфтам худо бизанаш ба масъалаи радной агар баргардем ба фикри ту ман дар зиндагии раднойро мебинам бобоҷонро бениҳоят як одами хуштабиат одами майда ҳам шух аст ҳам таби болида фақат ба ӯ чӣ намерасад ки ба топ блогерони тоҷикистон барояд масалан ӯ дар топ блогерои тоҷикистоне ӯ уже дар топае ҳамин блогерои тоҷики химон
کدامش دیگه که شومیخی مقصد بوی دیگه و دیگر چیزش چنی همین ردنوی باشه. افیری بویش ده 270,000 آدم بود. افیری بویش ده. مقصد یکی های تا بیساب میخوره. من برایش سوال دادم مثلا پس از غروب اولی طلوعی پس از همان بایی گفتگی یگان دیگر یگان شومیخه بگو. آخی ما آمدیم یه نسترانی مرا پراندن جایزه رو ندادن و من برابر دیوان در دیپرسیا بود. وقتی که اکا در دیپرسیا دادن در دیپرسیا ما هر دوالای پارت افتیم گشیشته. نکی این سال با حرکت میکنیم. نکی ردنوی یکی های بچه های هسته که بچه های زنده دیل بله بچه های ورنیه لوبای چیزی که مقصد ما خودم دارم میتونم که دویریتش کنم. بله تلفن ما خانه ما ماشین ما اگه ندارم ماشین ازی میتونم دویریتش کنم. بچه زوره. بله. با فریدون چند سال شد که دوستی دارید؟ با فریدون 2024 کانتنتی 366 داشت. نمیدونم یکم سر ویدیوش رفته بود چانقش رفته بود و ما اومدم اول نوشتمش که اکا قطمه ویدیو میکنه من نوای مسکو اومدم بعد گفت میکنه دیگه همون جای رفتم خیلی نوازی مثلا تا حاضر رفته سه دوستی و برادری. باره شده است که با فریدون گپ‌هایتان گریخته باشد یعنی که جنگ شده باشید؟ اکا طریقی که مثال گپ برزین نه برای که مثال وای ما کلونه هم جسمانی ده بعد هم او گپ دو نه نمیشه وقت او جنگ که من یه چی میزنم دی هفته کمده میغلطی. با فکر شما فریدون چگونه دوست است؟ یک خصلتی بزرگ فریدون رو بگویید. فریدون همچون دوستی بهترینه خصلت باشه من می آفشته و من میارشتگیم زنگ میزنم اگر سراش نه تکسی رو بگی با خونه ما رو بیو نمیگه چی گپه خیلی حالا خون میشه چی گپ شده باشه من سراش من خیلی میرم تکسی رو من میکنم میرم با پیشم میرم خونش رو بگم لبه چی گپه میگه بیا آفیس میریم ای آفیس مرا زنگ زنگه مرا زنگی بسن رو بگشتم مگیم. خصلت خوبش چی؟ میتوانید بگویید؟ ای همه خصلت بهترین اگه از این همه ما در دستگیری کرده مثال ولی کترش نکدم اگه دستگیری کرده همش بهترین ای همین قدر مثال کاروی که یک جای قطعی دیگه بلوگرو میکردیم ردنوی قطعی ما موند ایستاد در همه حالت این هم возможность داشت میتونست برای با قطعی یکم بلوگری که برابر دیمای ای مرا زورای برای همکاری کنه 1001 تا کنکورس کنه که میتونه زنگش بزنه زنگش زدگی اندازه بیا قطعی ما کار که بشخی پروست هم میره پیش یاد سویتیتسا میکنه استوریس میکنه سومش دادن میگیرم نه که همین نرفت ایستاد و هر کسان وقتی که خوبیش میکنی خوبی ترا برگردوندن نمیتونه و این بچه همین ایستادنش حرمت عزتش برای مرا فکر میکنم 100 ساله اخیر خوبیه. ردنو یکی از بچهای خوبه. فریدون حاضر همین شرایط ها رو من میبینم و یک سوال با سرم آمد که سرشوی همین فعالیت چگونه بود؟ همین گونه شرایط ها بود؟ این خیلی شرایط ها نبوده که وقتی که ما در ویمیو کار میکردیم با همراهی عبدالرحیم افتادی خدا انا اوجده کدمان ساز بود همه طرفا نرمالی اوفیسچه داشتیم بعد ما و اکای علیشیر ای کار برآمدیم وقتی که ما کانالای خمون شده بودیم همه چیزمون ما ای کار برآمدیم و پرویز منوچهر که دادی خدا ای کار سر کرد ای کار سرشون کرد خلاص ما در حالت بودیم همون وقت ساعت که نه پول داشتیم نه کوارتیره که مقصد اوفیسی که در اونجا سیامکا کنیم و یک جای جمع بشیم اینترنت نداشتیم تلفن های خوب نداشتیم برای نوارگیری و پیدا شد یک شخصی که ما را دستگیری کرد ای سبب که ما الهام داشتیم ذوقمون بود پرویز پود که دبرو
ҳамон вақт Марҳамат. соат акай Парвиз Камера дар ҷои ихтиёри шумо. офис гирифт. Офис барои хичон будан, барое ки як офиси пештара доштанд, аюҷа иса кучидан наздиктар. Мо да ҳамуҷа кору бори вая пеш мебурдем, ба ивазиш мода ҷо дода буд ки ҳамҷада кору бори хитона бачаҳако пеш бубарен. Пул надоштем. Умуман бачаҳако пиёда меомаданд. Акай Алишер Қатӣ, Манучер Айхиди Нагорни то сирка меомаданд. Ма боша ай гилбита. Бо дар ҳамон вақт соат ҳам коронавирус, ҳам ҳамон оиладор вазъият безеб, ака чӣ хеле ки илҳомон буда кормона дӯст медоштем, кора конкретни қапидем то инами рӯза омадем ва ҳозир боша шароитҳомон хуб, офиси калон бо чандин нафари дигада ирӯз бо хизмати мо мерасава дасти ёримона ба ваё метиҳем. Нафаре ки нав сар кардестана видео мекунанд, гуфтанием ки бародарои азиз, касое ки сар мекунен, ҳаракат кунен, видеои нағз бикунен. Шахсан ман худам видеоҳое кардагием ки то ҳозира ростиш зиқ мешавам, пушаймонам да ҳамон видео. Ҳаракат кунен, главни илҳом дар дилтон боша ва ба мақсадтон мерасена, соҳиби ҳамаи чиз метонем бишен. Главни контентша ҳамон одаме ки завқ дора хушрӯ пеш бибара. Ассалому алайкум ака Алиҷон. Чанд сол шуд ки шумо Фаридунро мешиносед? ва алайкум салом, салом алайкум. Қатӣ Фаридун 10 сол мешавад қариб ки мо шиносоӣ дорем. дар вақте ки ман Қатӣ Фаридун шиносидагим, Фаридун як гудак будак. Дар назари ман ранги медонед чӣ хеле ман шумо дар пример биёрам ки чӣ хеле ки синфҳои 11 дар мактаб синфҳои як китоб метаван иш дар гил метаку, ҳамон хеле буд фарқият. Вақте ки ман Қатӣ Фавик шиносидагим будам, як гудак будак дар назари мо. Олиам ҳамун додарай, олиам ҳамун кудакай дар назари мо. ҳамчун як шахсе ки дер боз Фаридунро мешиносад, ба фикри шумо Фаридун дар ҳар гуна ҳолатҳои зиндагӣ чӣ гуна инсон аст? Ака как обычно дар любой интервью, любой каса вақте ки мепурсанд дар бораи ҳамаи шахсиятҳои рафиқош, ҳеҷ кан намега ки инахи одами чияй. Не ки реально ҳоз ман ҳамҷа таъриф ранги таъриф мешавам, намедонам ранги чизе ки қабул мекунанд. Фаридун хай ҳама медонад чӣ хел бачаи. Бачаи хубе, бачаи правильне, бачаи ман 3-4 этапи зиндагии Фаридуна медонам. Гуфтам ки мо вақте шиносидем, Фаридун кудак буд мисол. Ососа ба ақл шидан гирифт. Мекна то ҳозир инак беақлӣ мекна. Намегум полни ба ақл. Вообще-то кудак будак, баъд ососа бо калонтар шид, ба ақл шид. Фаридун дар любой кипиш чӣ хеле ки дар зиндагӣ боши, чӣ хеле қатиш рафтор кунӣ, ҳам хеле қатӣ тай дар любой ҷо, любой хел. Метавонам гуфта 100% гарантия кардем ки безопасни бачаи любой хел қатиш рафиқӣ карда мешавад, достоини бачаи. Ягон маротибае шудааст ки аз ҳамин самти интихоб кардаатон ва аз ҳамкорӣ бо Фаридун пушаймон шуда бошед? Ма ягон бори хеле жаг нест, не ки пушаймонӣ айчи мешавем ки Қатӣ Фаридун ҳолиам мо дертар шиносидагидем. Сағира Қатӣ ку просто хеле просто намешинида дар як ҷой зиқ кашол хеле любой ҷо дар любой вақт хеле зиқӣ дар мурдаи савоҷи Қатӣ механди, прикол мекунад, фақат шӯхӣ мекунад, шӯхиёш чӣ хеле ки мардум дар видео медонад ки ура дар приколо фақат чиё, ӯ дар ҳаёт 100 баробар зиёдтар аю видеоша ки агар ман як прикол, як шӯхӣ, ура як донаша ҳаётиша дар видео букун, конкретно безеб мешавад. Барои ҳамин ман наметавонам хито хит кунен ӯ дар ҳаёт чӣ тари оли дар видео шумо ама як чизош дар ёд додем, яку баъд ханда мегирад, гап нест фавикда ба худо. Ягон ҳодисае буд ки Фаридун шуморо ранҷонда бошад, хоҳ ба шӯхӣ ё ин ки ҷиддӣ? Недавно ями чанд рӯз пеш ман Фаридун ранҷидам, хафа шидам. Барои чӣ? Ман як видео кардам, видео дар инстаграмам ҳаст, бидунои тамошо кунед вардаро. Видео дар бораи ҷурагӣ гуфтагием ки мақсад ҳозираш дар ҷурои достоини бача намеёбӣ, ҳам хеле темаи. Ба фавик дар комментария ман даромадак, ҳамин рафиқо акоша инами бачаҳои наздикоиш ки ина тӯли чанд сол мешавад, ҳамчун ранги мо бори 9 сол 10 сол мешавад якҷоян. Чанд касе ора упоминут кард дар комментария чӣ кард ки ҳамин акаҳо қати ҳамин ҷуроҳон қати 10 солши чанд солши ки ай вақтш акао додарӣ дорем, ягон бор ягон хел гапомон чӣ нашидагия ҳам хеле комментария карда дар байни ҳаво ман нестам. номи ҳама ман не мо як коллектив будем да ай вақт шами сағира гӯ чанд кас ҳамара дар комментария ман упоминут карда ман худам нестам. хондам комментария гуфтам чӣ ба нависам отвеҷ додам, гуфтам ки номи худам ку бом бар беномус ағайра отвеҷ додам, оли ҳам комментария монед ба хандидам, ҳам гуфтам чӣ ба ба пеши темара гуфтам, ай пеш гуфтам ба худо ака фуромӯш кардам.
دیونه وقت دو وقت فراموش کردم. خیلی قصه ده. خیلی اون تیم یا بوریگا یا تزی که چند سال پیش او را ممکن خودش درجه دیادش نباشه برای که بچه کینگیر نیست فاویک. هم خیلی فراموش کردیم اون تیم گذشت رفت. мо боварӣ дорем ки Фаридун аз аввал то ба охир ин интервюро тамошо мекунад. барои ҳамин агар шумо ягон муроҷиате, ягон сухане нисбати Фаридун ё ба Фаридун дошта бошед, марҳамат, камера дар ихтиёри шумо. چی میخوام فریدون جان؟ چه خیلی مردکی، چه خیلی موجیکی که دستانی که در می حیات هستی بگذار که تا آخره همه وقت هم خیلی مردکی دستانی هم خیلی موجیک بمونی دو در دوستت میداریم خودت میدانی سلامت باشی. Фаридун, дар охир мехостам бипурсам ба ҳамаи он нафароне ки тӯли солҳои дароз туро дастгирӣ мекунанд, тамошо мекунанд, чӣ гуфтаниҳое дорӣ? барои нафарое ки мара тамошо мекунанд ва тӯли ина 7-8 сол мешава ки мара дастгирӣ мекунанд ва ҳамаш ба ёрдами ҳамин нафарое дар кӯчарам, дар духтурам, дар чандин ҷоҳорам мебинанд. о Фаридун шо хе ранги мухлис не ранги бародари хичон мара мебинанд ва барои ҳамаи ҳами ман раҳматшон мегӯм. бисёри нафаро буданд ки аиси паридан, аиси паридан ай реб мисол блогери ай блогери реб мухлисошон партофтаншон ва ман раҳмат мегӯм ки дар ҳама ҳолат мара дастгирӣ мекунанд ва қатиман ва фикр мекунам ки яке ай барномаҳои хубам дар канали худат ҳамин мешава, лайкшам мемонанд ва коммент бикунанд ки мара ай кадом вақт медонен чӣ хе мара шинохтен. ва бо як чизи дига мехоҳам бигӯм ҳамира гашта ва баргашта ки раҳмат барои ҳар як нафаре ки то ҳамин рӯза қатимо будана ҳастанд. агар иён набошанд моро ки тамошо мекунанд ишнам ё музика бимони роиш обод боша. барномаи мо ба анҷом расид. меҳмони имрӯзаи мо буд Фаридун М Фавик. шумо бошад дастгириро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайк, комментария ва то барномаҳои оянда. Я музикамон сиёсафедчика роиш. биё вайнда бигзар.